субҳи 16 октябри соли ҷорӣ сарвазири мамлакат қоҳир расулзода ҷиҳати шиносоӣ аз рафти корҳои ободонӣ ва созандагӣ бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ноҳияи Қубодиён ташриф оварданд. Сарвазири мамлакатро раиси вилоят Ҳакимзода Қурбон ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ карданд. Нахуст сарвазири мамлакат аз рафти корҳои сохтмонӣ бинои бисёр ошунагии истиқоматии 45 ҳуҷрадор барои хизматчиёни давлатӣ дар маркази ноҳияи Қубодиён дида намуданд. Дар рафти шиносоӣ ба сарвазири мамлакат иттилоъ доданд, ки бинои мазкур шакли росткунҷа дошта аз 5 ошона иборат мебошад. Инчунин дар доираи маблағҳо то ин давра корҳои заминӣ ва таҳкурсӣ ба анҷом расонида шуда, айни замон корҳои оҳану бетонӣ, хишчинии деворҳо дар ошёнаи дуюм бо маром идома дорад. Гуфта шуд, ки сохтмончиён азм доранд сохтмони бинои мазкурро дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба итмом расонданд. Сарвазири мамлакат ба сохтмончиён баҳри босифати баланд ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ маслиҳатҳои судбахш дод. ҳамчунин сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар идомаи сафари корӣ аз рафти корҳои сохтмонӣ маҷмӯаи хизматрасонии тиббӣ дар ноҳияи Қубодиён дида намуданд. Маҷмӯаи мазкур дар доираи ҳамкориҳои мутақобилан судманди ду кишвари дӯсту бародар Тоҷикистон ва Ӯзбекистон аз ҷониби ҷумҳурии Ӯзбекистон маблағгузорӣ гардида, дар он корҳои сохтмонии биноҳо дар сатҳи баланд идома дорад. Сарвазири мамлакат ҳангоми боздид бо намояндаи ҷониби Ӯзбекистон аз тарҳи лоиҳаи маҷмӯаи мазкур ва корҳои сохтмонӣ изҳори қаноатмандӣ намуда, аз ҳамкориҳои пайвастаи ду кишвари дӯсту бародар изҳори хушнудӣ намуда гуфт, ки дар оянда боз кӯшиш мекунем дӯстии давлатҳои мо пойдор боқӣ бимонад. Дар идомаи сафари корӣ сарвазири мамлакат ба ҷамоати деҳоти тахти сангини деҳаи ҳаваскор ташриф оварда аз рафти парвариши помидор ва чорвои хусусӣ сокини ин деҳа боздид намуд. иттилоъ доданд, ки айни ҳол дар ин парваришгоҳҳои назди ҳавлигӣ ҳудуди 50 сар говҳо парвариш карда мешавад. Сарвазири мамлакат дар навбати хеш изҳор дошт, ки имрӯз яке аз салоботҳои ниёзи мардум ин пур намудани бозори маҳаллӣ ва ҷумҳуриявӣ бо маҳсулоти аълосифат мебошад. аз ин рӯ шуморо мебояд, ки кори хешро ҷонок намуда дар ин самт саҳми арзандаи хешро гузорем. Сарвазири мамлакат дар идома ба мактаби интернати ноҳия ташриф оварда аз рафти корҳои сохтмонӣ бинои нави таълимӣ ва хобгоҳ дида намуданд. зимни боздид аз рафти корҳои сохтмонӣ ба сарвазири мамлакат маълумот доданд, ки бинои пешинаи мактаби интернати ноҳия дар ҳолати садамавӣ қарор дошт. бинои нави сохташаванда барои 240 ҷои нишаст ва хобгоҳ барои 100 нафар пешбинӣ шудааст. ҳамчунин дар саҳни мактаби интернат толорҳои варзишӣ ва фарҳангӣ, инчунин ошхонаи замонавӣ бо сатҳу сифати баланд дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода дода мешавад. корҳои сохтмонӣ дар қисмати бинои таълимӣ ва хобгоҳ дар арафаи анҷомёбӣ мебошад. сарвазири мамлакат қоҳир расулзода аз сиёсати ятимпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдовар гардида ба масъулин ва сохтмончиён супориш дод, ки корҳои сохтмониро бо дасту дилу нияти пок ва сифати аъло ба анҷом расонанд. дар рафти сафар сарвазири мамлакат аз шӯъбачаи амнияти миллӣ деҳаи доқии ҷамоати деҳоти 20-солагии истиқлол дар ноҳияи Қубодиён боздид намуданд. сарвазири мамлакат иброз доштанд, ки яке аз масъалаҳои мубрами рӯз таъмини амнияти миллӣ мебошад. кушодани чунин як бинои замонавӣ ба шумо як рӯҳияи баланд бахшида бояд дар таъмини амнияти миллии кишвар ва ноҳияи худ ҳамчун сарбозони асил хизмат намоед. дар идомаи сафари корӣ сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар маросими кушодашавии кӯдакистони хусусӣ ба номи суғдиёна ширкат варзиданд. тазаккур бояд дод, ки кӯдакистони мазкур аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ маъруф Раҳмонқулов сохта шудааст. кӯдакистон метавонад то 40 нафар наврасонро ба таълим фаро гирад. ҳамчунин бинои кӯдакистон баҳри машғулиятҳои наврасон бо бозичаҳо ва ашёҳои лозима муҷаҳҳаз гардонида шудааст. сарвазири мамлакат дар навбати худ ба соҳибкори мазкур ҷиҳати иқдоми саривақтӣ изҳори сипос намуда иброз дошт, ки ояндаи миллату давлат дар дасти насли наврас ва ҷавонон мебошад. аз ин рӯ кушодаи инчунин як кӯдакистони сатҳи замонавӣ дар деҳаи дурдасти ноҳияи Қубодиён айни муддаост. бо ҳамин сафари кории сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар ноҳияи Қубодиён ба анҷом расид.